салому алайкум бародарон, хушоматон баканед. Ман яхте лайку подписатсия фаромӯш намкунед бародар. Ин дастгири шумо пешравии ман бародарҷоно. Ман ин кӯчи канал бародаро, ин брекети сеюм ки кӯпрукашкин бурейку. Ман инҷаҳо дарахтҳо ку тамом зардолҳо фурд омада болош. Ин тарафи шаҳр мерафтагӣ, инаш тарафи Ганҷак мерафтагира. Инаш брекети сеюм ки мебурам диги кӯча главни илавай тарафи Савхоза мерафтагира. Инҷа брекети 12. Тамошо кунтон. марҳамат кара. Ин каналонда мана ҳамин ники об ҳамин сол бемалол ки бемалол шуд. Об постоянни ҳай каналанда. Постоянни об каналанда ҳай бародаро. Худоро шукр ҳама бисер. Замин одамо вақти зандонда азоб кишидагиш не салафан шӯӣ я шихшӯию ин хел гапу корова. Ягон диққа шудагошони ҳички. Чилгази мо ҳама одамои аҳл. Ин пиёда бурафтигиам ин одамо сур кардан буравад. Мисол пиёда омсагиам сур кардан бурад мошиндором. Ин ҳамаи вақти сезон ягон кас кӯча намонада пиёда. Ин ҳама якта одам пиёда бинад, якта мошин биёда, якта мотороолчиям биёда, ягон мотоциклчиям биёд. Сур мекунад, гитан бурад гашта авла. Ҳички ягон ҷо танг шудагиш надиҳам. Ҳамихел зур. Манам ин чорнеслива мегӯяд олу сиёҳ. Инам брекети 12. Ин фурӯш не. Ин просто хушрӯ буда сиём кулосем бародаро. Ҳамихел хушрӯ зардолҳо адо шуда ки олуҳо ҳай. Олӯю шафтолию. ҳосилаш зур буд аз ҳамин чиза. Ҳар сол мекунад. Ман надонам ки мехараду куҷо мехараду. Ин масъалаи ҳосилаша бениҳоят зур. Ин як одам мо кардагӣ номашон нагӯям, раҳгузар будам, гузаштам ду сиём кардам. Хушрӯ буда саққоне. бениҳоят зур. Худо баракӣ корашонат диҳаду баракӣ борашонат диҳад. хушрӯ буда саққоне. барои дастгириҳо миннатдор яхте лайку подписатсия фаромӯш накунед. Барои дастгирӣ ҳамеша якҷаҳон ташаккур бародарҷоно.